рости ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепӯшем ва он бузург мешавад ва хушҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳад буд. он ки пояндаву боқист худо хоҳад буд.